то ҳудуди 30% гароншавии қимати шакар ва равғани офтобпараст ду маводи ниёзи аввалия сокинонро ба дари дуконҳои оҷонсии захираҳои давлатӣ кашондааст. қимати 1 кило шакар ки то 2 ҳафтаи қабл 6 сомонӣ буд, ҳоло дар бозору мағозаҳо аз 7.5 ҳатто дар бархи дуконҳои хурд то 10 сомонӣ боло рафтааст. Ма гирифтум. Ина рафинад астаку 700 грамм. Чанд пул? 7.5 сомон ба харидам. А шакар 10 сомон. Ами сар аэропорта гирифта будам. хонаи ман ҳамунҷа дар. дар бозори меҳргони душанбе ба хотири танзими нархҳо оҷонсии захираҳои давлатӣ фурӯши шакарро бо қиматҳои қаблӣ ба роҳ мондааст. аммо барои як нафар меъёр то 5 кило муқаррар шудааст. дар фурӯши озод бошад нархи 1 кило шакар то 8 сомонӣ ба мушоҳида мерасад. ҳамзамон бо шакар қимати 1 литр равғани офтобпараст аз 12 то 15-16 сомонӣ боло рафта ва низ камчин шудааст. талабот ҳаст, мебиёянд мепурсанд равғана, лекин намебиёранд модда. агар боша 75-80 сомона 5 литраш. ма охирон бора ма 73 сом харида будем шуда фирма. Кам харида будем, барои ки савдо нест, савдо худаш суст нест. Сабабш тами курс да болораи курс. Фақат курс ё ҳосили семечка? Не, ҳосили семечка ҳам бисёртар ҳисоб бафким курси болуш деги. ҳоло дар бозорҳо маъмулан равғани арзонтари пахта ки тавлидоти дохилӣ аст ба фурӯш гузошта шудааст. равғани офтобпараст ки солҳои ахир аксари мардум аз он истифода мебаранд, акнун барои бисёре аз мардум дастнорас шудааст. ҳар рӯз қимат меш, ясум дусум, намедонам магазин. Хеле агҷои. равғани семечка чӣ қиматиш? 75 сум дига ҷо фурӯхтади. равғани семечка? Ҳа. 5 литр. дар 5 моҳи соли ҷорӣ воридоти равғани растанӣ ва чарбук каме бештар аз 5% коҳиш ёфтааст. сокинони тоҷикистон дар як сол ҳудуди 130 000 тонна шакар ва қанд истеъмол мекунанд ки ҳамагӣ воридотӣ мебошад. сабаби афзоиши қимати шакар ва равғани офтобпараст коҳиши ҳосили лаблабӯи қанд дар кишварҳои тавлидкунандаи шакар ва ҳосили ками офтобпараст дар Русия дониста мешавад.